дар бораи муҳлат додан барои реестр бигем бахши даншон ки шумо бирен документ кунен праваи российский гирифта бошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки мо дар чӣ масъала суҳбат мекунем. хоб бародароне ки мехоҳем бидонем ки патентҳои шумо дар ба задани Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебироя бинависонен, проверкаи патентҳо мекунад. Аннулирова чидесян ҳозир бисёри патентҳо. бародарони азиз ва гироми қадр, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ки қонуни авф барои муҳоҷирон дар Федератсияи Русия пешниҳод шудагӣ буд ва дар соли 2024 аввалин пешниҳод буд ва дар соли 2025 дуюмин пешниҳод. бисёри нафарҳо як чиза нодуруст мефаҳманд дар бораи муҳлат додан барои реестр, яъне ки ҳамирам ба авф дохил мешавад. Бигем хато намекунем, чунки нафарҳои бедокумента муҳлат додан, бигем бахшиданшон ки шумо бирен документ кунен ва нарушенияҳои пешдаратон ба назар гирифта намешавад. дар умум нафарҳое ки запрет навиз шудагиянд тӯли 1 сол пеш ё тӯли 5 сол пеш ё тӯли 3 сол пеш ё авфшон мешавад ё ин ки не, ин қонун ҳозир қабул шудагӣ нестай. бисёри нафарҳо дар комментария ҳамин чизора савол метиҳанд ки қонуни авфи муҳоҷирон ба имзо расид ё ин ки не, ва мо хостем ки як видео кунему ба маълумоти шумо ҳамаша пурра карда бифаҳмонем. ҳамин қадар информатсияи достоверния чизе ки буд ба маълумоти шумо расонидем. камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен, биёен айсари нав документ кунен. номерошон мебироянд шофёрои бо таҷриба ва дилпиранд. Неъматов нависонда. Ассалому алайкум ака. Ман праваи тоҷикӣ барои экскаватор погрузчик ина ман шудагӣ, илтимос ҷавоб диҳед. Пешагӣ раҳмат. яъне ки ҳар касе ки кору фаъолият мекунад дар Федератсияи Русия, бале бо праваи тоҷикӣ дигар иҷозат нест, бояд ҳатман праваи российский гирифта бошад. Сафархон нависонда. Салом акаи Сорбон. ман бо як духтари 17 сола оиладор шуданӣ ҳастам. духтар вазъияти молияшон хуб нест, каме мефаҳмондед дар бораи ҳамин. Пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо бо 17 сола оиладор шуданӣ мешавед, бояд ки иҷозат бигиред, ариза пешниҳод мекунед. шумо ва мисол аз тарафи ҳамун духтаре ки ба занӣ мегиред пешниҳод мекунед ба суд ва суд ки ҳаллнома баровард, иҷозаттон дод, баъдан метавонед оила барпо кунед. як нафари дигар нависондай. бародар, ҳамиқа гап мезанӣ, асос надорад. хай асос надошта боша, тамошо накунед. ягон таи шуморо ман маҷбур намекунам ки видеоҳои маро тамошо кунед. дар инҷа ҳастанд нафарҳое ки аз аввал моро тамошо мекунанд ва мо тибқи қонун информатсияҳои нава пешкашӣ ана ҳамин нафарҳо мегардонем. бодирзода нависонда. Салом акаи Сорбон. барои визарас дидан куҷо муроҷиат кунем, ки маҳкама ё ки не? барои тамоми линияҳотон донистан бихоҳед, агар вазорати меҳнат бирен, уҷада ҷои шиноснома ва раводид астае, ҳамунҷада метавонем ки бипурсем. бародар, хуб мешавад. проверкаи аниқ ва дақиқ. як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. ман граница гузаштам, гости кардам, метавонам дар амнистия туғрӣ кунам. дар амнистия чира туғрӣ мекунед вақте ки шумо дар дохили Россия бошед, агар вақте граница гузашта бошед тимбори ки. бобоев нависондай. бо патент дар Россия бо праваи тоҷикӣ мошин ҳай карда мешавад ё ин ки не? бо патент барои корои шахсии худтон агар истифода баред, бале мешавад. агар ки барои кору фаъолият кардан ягон хизматрасонӣ амуро бигирен истифода кунед, мутаассифона мумкин нестай. як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. вазъият дар аэропортҳо ҳозир чӣ хел мебошад? вазъият ба мисли пештара, тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳастай, проверкаҳо ҳастай. бародари азиз, ба ҳамин хотир ин чизораро шодша бигиред ва ба назар бигиред. саволҳо бошад дар комментария бинависонед, видеоро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.